Ассалому алайкум ба ҳама мардум, ҳама каса сӯзин хубен. Якчанд эълонҳои нави ҷойи кор баҳри шумо. Коргар дар цехи истеҳсолӣ. Дар ширкати истеҳсолоти хӯрокворӣ коргар лозим. Кор шабона. 6 рӯз кор, 1 рӯз оддих. Маош аз 2500 сомон сар мешавад. Маошаш баланд мешидай? Ҷойи хобам доштай? Устои мебел. Дар корхонаи истеҳсоли мебел усто лозим. Сабират ва установка фаҳмиш дошта бошад. Таҷрибаи корӣ на камтар аз 1 сол. Вақти корӣ аз соати 8 саҳар то 6 бегah. Маош 8000 сомон. Ёрдамчии усто. Дар цехи истеҳсолӣ Колодец дар Бобоҷон Ғафуров ёрдамчии усто лозим. Кор бетоншӯрӣ ва сеткабофӣ. Сину сол аз 20 то 40. Аз вилояти суғд бошад. Ҷойи хоб хурду хӯрок аст. Маош аз 2 то 4000 сомон, вобаста аз куби бетон. Коргар разнарабочӣ. Ба мағозаи қисмҳои эҳтиётии Мотороллер коргар лозим. Маош 3000 сомон. Суроға шаҳри Хуҷанд. Шогирди усто дар цехи мебел. Дар мебелни цех барои краска кардани мебел шогирди усто лозим. Маош 3000 сомон плюс абед. Суроға шаҳри Душанбе. Дизайнер, замершик, корпусной мебелӣ. Муошират бо мизоҷон, бастани шартномаҳо, омода кардани лоиҳаҳо барои истеҳсолот, назорати кории цехи истеҳсолӣ. Маош 13000 сомон. Суроға шаҳри Душанбе.